парлумони Тоҷикистон рӯзи 6 март созишномаеро ба тасвиб расонд, ки имкон медиҳад Тоҷикистону Узбекистон ҳамдигарро бо муҳимоти ҷангӣ таъмин намоянд. Созишнома инчунин тавлиди силоҳ ва муҳимоти низомии муштаракро низ дар назар мегирад. Созишнома зикркарда инчунин иҷрои корҳоро доир ба таъмир аз ҳамсозии асля ва техникаи ҳарбӣ ба таври муштарак истеҳсол, кор кард, нобуд кардани маҳсулоти таъмиркарда, гузарондани корҳои илмию тадқиқотӣ ва таҷрибавию промӯшгирро бо мақсади мукаммалгардонии аслия ва техникаи ҳарбӣ дар бар мегирад. Инчунин дар самти расондани кӯмаки ҳарбии техникӣ ба тарафҳо мусоидат менамояд. ин нахустин созишномаи ҳамкориҳои байни ҳукуматии Тоҷикистону Узбекистон дар бахши низомӣ аст, ки баъди пурра барқарор шудани робитаҳои ду кишвар дар як соли пеш имзо шудааст. то куҷо Тоҷикистону Узбекистон воқеан ҳам таъсиси корхонаи муштараки истеҳсоли силоҳ ва муҳимоти ҷангиро дар ояндаи наздик дар назар гирифтаанд, маълум нест. дар вазорати дифоъ ба радиои Озодӣ гуфтанд, ки ба роҳ мондани истеҳсоли ҷузъиёти силоҳҳо аз пешниҳодоти пешин аст. ин мавзӯъ қарор аст дар ҷараёни сафари қарибулвуқӯи вазири дифоъи Тоҷикистон ба Узбекистон ҳам баррасӣ шавад. масъулон ҳамкориҳои наздики ду ҳамсоя кишварро дар муқобили таҳдидҳои амниятӣ муҳим медонанд. татбиқи созишномаи номбурда ба манфиати таҳкими иқтидори мудофиаи қувваи мусаллаҳи кишвар арзёбӣ гардид. амалигардонии он дар доираи маблағҳои бо ин мақсад шудаи бюҷети давлатӣ ба роҳ монда мешавад. ба гуфтаи коршиносони низомӣ, харидории як зиреҳпӯш барои Тоҷикистон маблағи бузургеро тақозо мекунад. аз тавлидоти муштарак ҳам Тоҷикистон ва ҳам Узбекистон фоида хоҳанд дид. Тоҷикистон пас аз пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ аз аслиҳаву муҳимоти ҷангӣ чизе ба мерос нагирифт. мақомот мегӯянд, Тоҷикистон 26 сол пеш нерӯҳои ҳарбӣ ва техникаи мудофиавии худро аз сифр шурӯъ кард. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.